рӯзҳои 22 то 24 июн дар шаҳри Тошканд музокироти комиссиони байни ҳукуматии Тоҷикистону Ӯзбекистон баргузор мешавад. ин нахустин мулоқоти ҳайатҳо ба раҳбарии муовинони аввали нахуствазирони ду кишвар Давлатали Саид аз Тоҷикистон ва Рустам Азимов аз Ӯзбекистон мешавад. хабаргузории Азия Плюс аз қавли як манбаи худ дар ҳукумати Тоҷикистон навишт ки дар ин музокирот аслан гап дар бораи бекор шудани низоми раводид нахоҳад рафт, балки баҳс сари мавзӯи барқарор шудани хатсайрҳои ҳавоии миёни ду кишвар аст. миёни Душанбеву Тошканд аз соли 1992 инҷониб парвозҳо қатъ шудааст. то куҷо ин музокирот метавонад воқеан ҳам барои беҳтар шудани равобити сиёсии миёни ду кишвар дар пайи мулоқоти порсолаи президентон Эмомалӣ Раҳмон ва Ислом Каримов мусоидат кунад? дар ин бора суҳбате доштем бо шореҳи радиои Озодлик, бахши ӯзбакии радиои Озодӣ Садриддини Ашӯр. баъд аз он ки хабарҳо дар бораи баъд аз мулоқоти президентони ду кишвар сентябри порсол дар Душанбе Ислом Каримов ва Эмомалӣ Раҳмон ва хабари ба нармиш гароидани равобити сиёсии миёни ду кишвар пахш шуд, хуб бисёриҳо бо умед шуданд бештар дар сатҳи мардуми оддӣ ҳам дар Тоҷикистон ва ҳам дар Ӯзбекистон ки воқеан ҳам дигар фурсати он расидааст ки яхҳо об шавад, дигар ҳама масъалаҳо ҳал шавад, вале боз ҳам баъзе нишонаҳои он вуҷуд дорад ки тамоми ин ваъдаҳо чандон иҷрои ин ваъдаҳо содда нест. ҳар яке дар давоми тӯли 20 сол ҳар як муждае ки пайдо мешавад ки масалан делегатсияи ҳукумат вомехӯранд ё ки Каримов ба Душанбе меравад ё ки дигараш ба Тошкент мебиёд, дар қалби халқ як гармӣ пайдо мешавад ки наҳод ки акнун чун 20 сол пеш бо алоқаҳо боз пайваст мешаванд бо якдигар бо ҳамсояҳо назм мешавем. лекин дар тӯли 20 сол чанд бор ин хел ҳолат шуд, лекин ягон бор ин натиҷаи иҷобӣ надод. Бале. аммо ҳоло зоҳиран як шароите ба амал омадааст ки гӯё ваъдаҳои беҳтар шудани ин равобит дар амал гӯё вуҷуд дорад. дар ин бора умед ҳаст барои он ки президенти Ӯзбекистон Ислом Каримов дар банди як дастури пеш аз интихоботи худаш гуфта буд ки ман вақте ки президент мешавам муносибатҳоро ба давлатҳои ҳамсоя нағз мекунам. ин ваъдаи президент пеш аз интихоботӣ буд. шояд акнун ин ваъдаро масалан Ислом Каримов ба амал расонаду ва муносибатҳоро якумин масалан муносибати ба ҳамсояи наздиктарини худаш ба Тоҷикистон муносибатҳоро нақз кунад. ҳамин хел умед ҳаст. таҳлилгарон масалан ҳар як қадами Ислом Каримовро намедонанд ки вай чӣ хел қадам мемонад ва кадом тараф мемонанд. хуб яъне манзури шумо ин аст ки ҳоло ҳама тасмимҳо дар асл аз як нафар аз шахсияти аввали Ӯзбекистон вобаста аст. бале, на ҳукумати Ӯзбекистон, на Шавкат Мирзиёев, на Рустам Азимов, на дигарашон ин масъаларо ҳал кардан наметавонанд. вақте моҳи сентябри порсол ду раиси ҷумҳурӣ ҳамин гуна баъд аз мулоқоти пушти дарҳои бастаи онҳо ҳамин хабарҳо пахш шуд, ҳамин гуна як далеле пеш оварда шуд ки дар пасманзари ҳаводисе ки дар ҷаҳон мегузарад ба хусус мушкилоте ки Русия бо ғарбу Аврупо дорад, эҳтимолан ки дар ин ҷо ҳарфи ҷиддиро дар ҳамин гуфтугӯҳо Русия Путин гуфта бошад ки барои масалан Русия дар Осиёи марказӣ ҳеҷ гуна ихтилоф лозим нест ва ҳамин одам ё ҳамин ё Русия ё Москав сабаб шуда бошад ки ин ду раҳбарро ба ҳам орад. таҳлилгарони ӯзбек ҳам мегӯянд ки масалан муносибатҳои давлатҳои Осиёи марказӣ барои нақз шудан албатта нақз шуданашро Русия намехоҳад, шахсан Путин намехоҳад, барои он ки муносибатҳои ин кишварҳо агар нақз шавад қувват мешаванд ки масалан инро баъд нигоҳ кардан мушкил аст. ташаккур ба саволҳои радиои Озодӣ. Садриддини Ашӯр ҳамкори мо аз радиои Озодлик бахши ӯзбакии радиои Озодӣ посух доданд.